академияи улуми тоҷикистон феҳристи ҷадиди биноҳои таърихиву меъмориро ба кумитаи меъморӣ ва сохтмони тоҷикистон пешниҳод намуд. зарурати аз нав ба тартиб даровардани ин феҳрист чанд моҳи пеш, замоне ки баҳсҳо дар атрофи тахриби чанд бинои таърихӣ мисли чойхонаи роҳат ва театри ба номи лоҳутӣ дар Душанбе доғ шуд, ба вуҷуд омад. ҳатто гурӯҳе аз сокинон ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ бо ирсоли номае ба раиси ҷумҳур хоста буданд, то аз тахриби биноҳои таърихӣ дар Душанбе ҷилавгирӣ шавад. ба гуфтаи онҳо, чунин тасмим ба ҷуз аз зарари молӣ ягон суде ба кишвар намеорад. масъулони Академияи улуми Тоҷикистон мегӯянд, феҳристи таҳия намудаи онҳо биноҳои таърихиро дар бар мегирад, ки солҳои тӯлонӣ боз ба як рамзи Душанбе табдил ёфтаанд. асосан ҳамон биноҳое ки дар кӯчаи Рӯдакӣ ҷойгир шудааст. аз вай берун ба фикр ман инҷо ягонта бинои дигар нест. ино қимати ҳам таърихӣ доранд. таърихи ҷумҳурии мо. барои ҳамин инои алоҳида тармим карда мондан дар кор. мардум бояд бинад ки инҷа ба солҳои 30 ё солҳои 20 ҳукмдорӣ кардаги ки чӣ хел карда ино барои чӣ ино пайдо шудагӣ. феҳристе ки Академияи улуми Тоҷикистон тартиб додааст, 26 номгӯи сохтмонро дар бар мегирад. бинои чойхонаи роҳат, театрҳои Лоҳутиву Маяковский, Вазорати фарҳангу адлия, қасри президент аз ҷумлаи биноҳои таърихӣ дар пойтахти Тоҷикистон унвон шуданд, ки кӯчондан ва тахриби онҳоро олимони академия ба манфиат намедонанд. ҳозир дар ҳамон реестр 8 ёдгории шаҳри Душанбе аст. 8 ин ҷо кам. 4 ин бинои меъморӣ. сабаби то имрӯз ҳамчун биноҳои таърихӣ эътироф нашудани чойхонаи роҳат, театри Лоҳутӣ ва боз чандин иншооти дигарро Кумитаи меъморӣ ва сохтмони Тоҷикистон дар истифода аз номгӯе медонад, ки дар замони шӯравӣ тартиб шудааст. қарори Совети вазирони собиқ Республикаи Социалистии Тоҷикистон аз соли 1971 таҳти рақами 408 аз 31 декабр ҳаст. аз ҳамин қарор ҳамаи шумо бохабар ҳастед ва дар қарори мазкур ҳамагӣ 4 номгӯи иншоот дарҷ шудааст. ман дар назар дорам ёдгориҳои меъмориро. ин ҳам бинои Кумитаи марказии Ҳизби Коммунистии Тоҷикистон, хонаи ҳукумат, бинои китобхонаи ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, бинои театри опера ва балети ба номи Садри Найнӣ. 3 моҳ қабл баъд аз он ки дар расонаҳои Тоҷикистон хабари тахриб шудани бинои чойхонаи роҳат ва боз чандин иншооти муҳими таърихӣ тибқи нақшаи генералӣ ба чоп расид, дар ҷомеаи Тоҷикистон вокунишҳои шадид ба вуҷуд омаданд. дар пайи ин вокунишҳо Кумитаи меъморӣ ва сохтмони Тоҷикистон як комиссиони вижаеро таъсис дод, ки ба ин комиссион олимони Академияи улуми Тоҷикистон, Вазорати фарҳанг ва дигар ниҳодҳои муҳим дохил мешаванд. ин комиссион як феҳристи вижаи худро таъсис медиҳад дар робита ба биноҳое ки воқеан таърихӣ ҳастанду муҳим ҳастанд ва эҳтимол дорад дар ин феҳрист чойхонаи роҳат ва боз дигар иншоатҳои таърихӣ низ ворид мешаванд, ки тахриби онҳо иҷозат дода намешавад. дар ин замина гурӯҳи корӣ иборат аз 10 нафар амал мекунад, ки бояд дар алоҳидагӣ рӯйхати тартибдодаи худро пешниҳод намоянд. якум процедура саршудагӣ мана ба наздики бо ҷамъ мешаем ҳамон комиссия рӯйхата ҳамаша мебинем. сони худамо ҳамҷоба якта муайян як рӯйхати умумӣ мекунем. як бинои айнҷа гирифта мумкин гирифта партаем акунин чӣ гуфта намешуд. сони на дар ҳукумат ба пешниҳод бояд кунем. ҳамҷоба дида мебарам сони реестри ёдгориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дохил кунам. тавре ба назар мерасад, аз нав ба тартиб даровардани феҳристи ёдгориҳои таърихӣ ҳам таҳдиди тахриб шудани биноҳои кӯҳнае мисли чойхонаи роҳатро аз байн намебарад. масъулон мегӯянд, тасмими ниҳоиро дар мавриди бақои ин биноҳои кӯҳан шаҳрдорӣ мегирад ва дар ҳолати зарурат эҳтимоли аз байн бурдани онҳо то ҳанӯз мавҷуд аст.